Муҳтарам аъзои Шӯрои амният, кормандони Палатаи ҳисоб ва мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, ҳозирини гиромӣ, мақсад аз ҷаласаи имрӯзаи Шӯрои амният баррасӣ намудани масъалаҳои вобаста ба таъмини амнияти иқтисодии давлат, вазъи мубориза бар зидди кирдорҳои коррупсионӣ, истифодаи самарабахшу мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, амволи давлатӣ ва андешидани чораҳои таъхирнопазир ҷиҳати беҳтар кардани фаъолияти сохторҳои дахлдори соҳа мебошад. Имрӯз назорати хароҷоти маблағҳои буҷетиро дар кишвар Палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва сохторҳои аудити дохилии вазорату идораҳо амалӣ менамояд. Барои амалӣ намудани иқдомҳои пайгиронаи ҳукумати кишвар дар самти назорати истифодаи самараноки маблағу воситаҳои буҷети давлатӣ соли 2011 мақоми нави давлатӣ, Палатаи ҳисоб, таъсис дода шуд, ки вазифаи он аз санҷиши истифодаи маблағҳои пулӣ ва воситаҳои моддии давлатӣ, инчунин андешидани чораҳои қонунӣ ҷиҳати ошкор намудани ҳолатҳои истифодаи ғайримақсадноки маблағу воситаҳо ва барқарор кардани онҳо иборат аст. Палатаи ҳисоб яке аз унсурҳои калидии низоми назорати хароҷоти захираҳои миллӣ, инчунин воситаи мутобиқгардонии қарору барномаҳои кӯтоҳмуҳлати иқтисодиву иҷтимоӣ бо манфиатҳои дарозмуҳлати давлат ва ҳадафҳои стратегии рушд мебошад. Мақоми мазкур бо мақсади баромондани назорати қатъии молиявӣ ва фароҳам овардани имконият барои рушди иқтисодӣ таъсис дода шуда, яке аз вазифаҳои асосии он аудити мустақили беруна оид ба асоснокии лоиҳаи буҷети давлатӣ, баҳодиҳӣ ва иҷрои буҷети давлатӣ мебошад. Бо дар назардошти он ки коррупсия дар қатори дигар зуҳуроти хавфноки ҷаҳони муосир асосҳои давлатдориро суст карда, садди роҳи инкишофи ҷомеа мегардад, мо ба масъалаи мубориза бар зидди ин падидаи нангин ва паст кардани сатҳи он диққати ҷиддӣ медиҳем ва гузашта аз ин, мубориза бо кирдорҳои коррупсиониро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ эълон кардаем. Бо ин мақсад соли 2005 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди коррупсия қабул гардида, барои татбиқи он як силсила санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул карда шуд. Соли 2008 аз тарафи Тоҷикистон Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид бар зидди коррупсия ба тасвиб расида, меъёрҳои қонунгузории миллӣ ба он мутобиқ гардонида шуданд. Ҷиҳати ташкил ва амалӣ намудани чораҳои маҷмӯи пешгирӣ ва муқовимат бо коррупсия, бартараф кардани сабабу шароити ба коррупсия мусоидаткунанда ва ҷалби васеи иштироки ҷомеаи шаҳрвандӣ ба мубориза бар зидди коррупсия соли 2010 Шӯрои миллии муқовимат бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми умумимиллии машваратӣ оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти давлатӣ ва ҷалби намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. Соли 2007 Кумитаи назорати давлатии молиявӣ ба Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия табдил дода шуд, ки вазифаи он пешгирӣ ва ошкор кардани ҷиноятҳои коррупсионӣ, назорати истифодаи маблағу воситаҳои пулию молӣ, ба ҷавобгарӣ кашидани шахсони гунаҳгор ва тақвияти минбаъдаи мубориза бар зидди ин кирдори номатлуб мебошад. Инчунин агентии мақоми махсус гардонида шуда ва субъекти асосии мубориза бо коррупсия буда, барои амалӣ намудани вазифаҳои худ ҳамаи имкониятҳо, пеш аз ҳама қонун ва дигар асноди дахлдори ҳуқуқиро дар ихтиёр дорад. Агентӣ фаъолияти ҳамаи вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, сохторҳои идоракунии ҳарбӣ, бонкҳо, корхонаҳо, ташкилоту муассисаҳо ва шахсони мансабдори онҳоро ҷиҳати пешгирӣ ва ошкор намудани кирдорҳои коррупсионӣ санҷида, дар мамлакат фазои ягонаи муборизаро бар зидди ин зуҳурот фароҳам меорад. Бояд гуфт, ки аз тарафи Палатаи ҳисоб ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия то ба имрӯз дар самти иҷрои вазифаҳои дар назди онҳо гузошта шуда корҳои муайяне ба сомон расонида шуданд. Дар 5 соли охир аз ҷониби Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия доир ба истифодаи маблағҳои буҷети давлатӣ ва воситаҳои моддӣ 6636 ва дар 2 соли фаъолият аз ҷониби Палатаи ҳисоб 334 санҷишу тафтишҳои молиявӣ гузаронида шуда, ба маблағи умумӣ зиёда аз 1 миллиард сомонӣ зарари молиявӣ ошкор гардидааст. Вале аз ин маблағ ҳамагӣ 633 миллион сомонӣ, яъне фақат нисфи он барқарор карда шудааст, ки ин ҳолат нишондиҳандаи самаранокии пасти фаъолияти мақомоти назорати давлатии молиявӣ дар кишвар мебошад. Бар замин назорати ҷуброн намудани қисми боқимондаи маблағҳои давлатӣ боз ҳам беҳбудӣ металабад. Ташвишовараш он аст, ки барои саривақт ва пурра барнагардонидани ин маблағҳо ягон шахси мутасаддӣ ба ҷавобгарӣ кашида нашудааст. Пурсида мешавад, барои чӣ санҷиш кардед? Вақти зиёд, хароҷоти зиёд, сарсону саргардон кардани хизматчиёни давлатӣ. Бинобар ин зарур аст, ки вобаста ба масъалаи мукаммал гардонидани ба ҳисобгирии маблағҳои аз ҳисоби зарару камомад ва тасарруф барқарор карда шуда ва ба мақсади муайян равона кардани истифодаи онҳо дар назди Вазорати молия суратҳисоби алоҳида кушода шавад, то ки назорати саривақтӣ ва пурра баргардонидани маблағҳо ва истифодаи самараноку мақсадноки онҳо таъмин гардад. Камомад ё хароҷоти беасоси маблағҳои буҷетие, ки ҳангоми тафтишу санҷишҳо барқарор карда мешаванд, бояд мувофиқи тартиби мавҷуда ба буҷети давлатӣ барқарор карда шаванд, вале дар аксар ҳолатҳо ин маблағҳо дар ихтиёри худи идора ва ташкилотҳо гузошта мешаванд ва ин амал аз назари мақомоти назорати молиявӣ дар канор мемонад. Маблағҳое, ки шумо муайян мекунед, он аллакай аз буҷетҳои маҳаллӣ вай хароҷот нишон дода шудааст. Барои ҳамин дигар нофаҳмӣ вай нашавад, пурра маблағҳое, ки аз вай барқарор карда мешавад, ба буҷети давлат ба як суратҳисоб ворид карда шавад ва назорат кардан дар кор аст. Дар баробари ин амалияи ба буҷети давлатӣ барнагардонидани бақияи маблағҳои истифоданашудаи буҷетӣ ва барои соли оянда ба ҳамин андоза кам кардани сметаи хароҷоти маблағҳои буҷетӣ вуҷуд дорад. Вале асоснокӣ ва ба мақсад мувофиқ будани ин амалҳо аз тарафи мақомоти назорати молиявӣ баррасӣ карда намешавад. Ҳамзамон бо ин, бо мақсади пешгирӣ намудани истифодаи ғайримақсадноки маблағҳои буҷетӣ ва дигар маблағҳои ба онҳо баробар карда шуда, амалияи аз як модда ба моддаи дигар гузаронидани маблағҳои мазкур қатъиян манъ карда шавад. Қатъиян аз дастгоҳи иҷроияи президент сар карда. Бисёр вазорату идораҳо дар вақти таҳияи буҷетҳо дар як моддаи хароҷот Хароҷотро зиёд нишон медиҳанд, дар моддаҳои дигар вай баъд сар мешавад. Мана дар ин модда вай мондасту, муҳтарам вазири молия, мо ина бояд ин моддада барему, ин кор мақсаднок карда мешавад. Маблағи боқимондаи буҷет кадом моддае набошад, пурра ба буҷети давлатӣ баргардонида шавад. Маблағҳое ки истифода намешаванд, пурра ба буҷети давлатӣ баргардонида шавад. Соли 2014 аз ҷониби Палатаи ҳисоб ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсия 436 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор карда шуд. Дар ҷараёни тафтишу санҷишҳои молиявӣ 241 миллион сомонӣ ба буҷети давлатӣ барқарор карда шуд. Вале масъалаҳои расонидани зарари молиявӣ аз хароҷоти ғайриқонунии пулию молӣ, камомад ва тасарруфи воситаҳои пулию молӣ, изофанависӣ дар корҳои таъмиру сохтмон, расонидани зарар аз фурӯш ва иҷрои амволи давлатӣ, роҳ додан ба талафи воситаҳои асосӣ, пинҳон намудани маблағҳои андоз ва сари вақт пардохт накардани фоидаи саҳмияҳои ба давлат тааллуқ дошта ҳоло ҳам ташвишовар мебошад. Аз ин лиҳоз Палатаи ҳисоб ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияро зарур аст, ки ҳамоҳангии фаъолияти худро боз ҳам тақвият бахшида, ба хотири татбиқи саривақтии талаботи стратегияи мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ва пешгирию роҳ надодан ба чунин амалҳои нангин тадбирҳои қатъӣ андешанд ва вазифаҳои дар наздашон гузошташударо пурра иҷро намоянд. Дар шароите ки буҷети кишвар сол то сол зиёд мешавад, мақсади мо ҳам аз ташкили Палатаи ҳисоб ҳамчун сохтори мустақил баҳодиҳӣ ва назорати иҷрои буҷети давлатӣ мебошад. Мо доим таъкид мекунем, ки дар баробари таъмини иҷрои буҷети давлатӣ, шаффофият ва истифодаи шаффофу самараноки маблағҳои буҷетӣ ва лоиҳаҳои сармоягузорӣ аз ҷумлаи масъалаҳои муҳимтарин ба ҳисоб меравад. Вале бо вуҷуди таъкидҳои доимӣ, танҳо соли гузашта аз ҷониби Палатаи ҳисоб 236 миллион сомонӣ ва аз ҷониби Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия 13 миллион сомонӣ истифодабарии ғайримақсадноки маблағҳои давлатӣ муайян карда шудааст. Бо дар назардошти вазъи номӯътадили муносибатҳои молиявию асъорӣ дар иқтисодиёти кишварҳо ва душворию мушкилиҳои эҳтимолии ин раванд, ҳамаи сохтору мақомоти давлатӣ, пеш аз ҳама сохторҳои санҷишкунанда, бояд ба масъалаи таъмин намудани самаранокӣ ва истифодаи мақсадноки маблағҳои давлатӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. Дар ин ҷода сатҳи касбияти кормандони сохторҳои санҷишӣ бояд баланд бошад ва манфиатҳои умумидавлатӣ аз манфиатҳои алоҳидаи сохтору мақомоти давлатӣ ҳамеша боло гузошта шавад. Поквиҷдон буданд. Палатаи ҳисоб агентиро ҳам барои ҳамин мова кардем. Шахсони пеш аз ҳама поквиҷдон, оина бар ин тоза. Ман медонам, киё чӣ корда машғул. Поёнтар истода мегузарам. Медонам, ӯ қадар шуморатон зиёд нест. Ман таъсис додам. Агар ҳамин муносибат бошад, агар ҳамин таври стили коритон бошад, ҳамин сохторро барҳам медиҳем. Қисматон барои худатон кор карда истодед, проблема эҷод карда истодед. Вақте корманди коррупсия худ даст ба коррупсия мезанад, ин чӣ гуна сохтор аст? Ин чӣ гуна методи интихобу қабул кардани ба кор кормандон аст? Масъалаи дигаре, ки боиси афзоиши ҳаҷми иқтисоди пинҳонӣ мегардад, мавҷудияти омилҳои коррупсионӣ дар мақомоти молия ва андоз мебошад. Ҳарчанд ки аз ҷониби мутахассисони Палатаи ҳисоб Ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар самти кам кардани бақияпулиҳои андоз, кам кардани маблағи сметаҳои хароҷотӣ, қарзҳои беасоси кредиторию дебиторӣ ва маблағи аз ҳисоби дигар манбаъҳо барқарор карда шуда ва зиёдомади молу мавод як қатор корҳо ба анҷом расонида шудаанд. Вале дар давоми соли гузашта ҳаҷми бақияпулиҳои андоз беш аз 642 миллион сомониро ташкил додааст. Вобаста ба масъалаи пешгирию бартарафсозии ҳолатҳои изофанависӣ ва талафи воситаҳои пулию моддӣ, вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, молия, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Кумитаи меъморӣ ва сохтмон ва марказҳои татбиқи лоиҳаҳои инвеститсиониро зарур аст, ки ҷиҳати муайян кардани ҳаҷм ва арзиши корҳои сохтмон, гузаронидани озмунҳо ва интихоби дурусти ташкилоту корхонаҳои пудратӣ ва мол таъминкунанда тадбирҳои зарурӣ андешанд. Дар баробари ин таъкид месозам, ки то ҳанӯз дарёфти сарчашмаву имкониятҳои боз ҳам афзун гардонидани даромадҳои буҷети давлатӣ ва истифодаи самараноки маблағҳои буҷетӣ дар сатҳи зарурӣ бароҳ монда нашудааст. Ҳангоми тафтишу санҷишҳои молиявӣ дар 35 корхонаву муассисаҳои тобеи Вазорати энергетика ва захираҳои об дар соли 2014 ба маблағи 16 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор гардидааст. Аз ҷумла зарари молиявӣ ба ширкати Барқи Тоҷик расонида шуда зиёда аз 10 миллион сомониро ташкил медиҳад. Дар 5 соли охир аз ҷониби агентӣ дар фаъолияти молиявию хоҷагидории марказҳои идораи лоиҳаҳои инвеститсионӣ ба маблағи зиёда аз 42 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор карда шудааст. Ин он чизе, ки муайян карда ва санҷидаанд. Лекин ҳоло мо маълумот дорем, дар баъзан лоиҳаҳое, ки садҳо миллион долларро ташкил мекунанд, умуман кор ғайриқаноатбахш аст, ба ягон талаботи меъёри технологияи роҳсозӣ ё сохтмонӣ ҷавобгӯ нест. Инчунин дар татбиқи баъзе барномаҳои давлатӣ талафи воситаҳои пулӣ мушоҳида мегардад. Масалан, дар ҷараёни татбиқи барномаи рушди соҳаи қутоспарварӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2008 2015 аз 2,5 миллион сомонӣ маблағҳои ҷудо гардида 1,5 миллион сомонӣ ё беш аз 58% ва барномаи рушди соҳаи боғ токпарварӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 миллион сомонӣ ҷудо гардида 1,3 миллион сомонӣ ё 70 фоизи он беҳуда хароҷот ё тасарруф карда шудааст. Дар кишвар сатҳи ҷиноятҳои иқтисодӣ ва ҳаҷми маблағҳои зиёни он низ ташвишовар аст. Санҷишҳо муайян намуданд, ки камбудию норасоиҳои зиёди молиявӣ, хусусан дар соҳаҳои энергетика, кишоварзӣ, мелиоратсия ва захираҳои об, нақлиёт ва алоқа содир шудаанд. Чунин камбудию норасоиҳои ҷиддӣ, аз ҷумла камомад ва тасарруфи воситаҳои пулӣ ва молу маводи арзишнок дар фаъолияти вазорату кумитаҳо ва сохторҳои онҳо, аз беназоратӣ ва бемасъулиятии роҳбарону мутасаддиёни ин соҳаҳо шаҳодат медиҳад. Бинобар ин Палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия якҷо бо Вазорати молия бояд назоратро аз рӯи иҷрои нишондиҳандаҳои даромади буҷет тибқи талаботи стандартҳои байналмилалӣ, таъмин намудани истифодаи самаранок ва мақсадноки маблағҳои буҷетӣ, шаффофияти буҷет ва роҳ надодан ба ҳолатҳои коррупсионӣ пурзур намояд. Таҳлили раванди ташаккул ва иҷрои буҷетҳои маҳаллӣ нишон медиҳад, ки ҳангоми тартиб додани лоиҳаи буҷетҳои маҳаллӣ имкониятҳои зиёд кардани ҷамъоварии андозҳо ба инобат гирифта намешаванд ва нақшаи даромадҳои худӣ рӯйрост паст нишон дода мешавад ва зарурати рӯёнидани бақияпулии пардохту андозҳо аз мадди назар дур мемонад. Чунин ҳолат боиси ба вуҷуд омадани даромади иловагӣ мегардад, ки он баъдан воситаи сӯистифода қарор гирифта, ба дигар мақсадҳо равона карда мешавад. Ин гуна камбудиҳо дар фаъолияти ташкилотҳои буҷетӣ аксари вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ошкор карда шуданд. Инчунин назорати фаъолияти ҷамъиятҳои саҳомӣ, ки давлат дар онҳо саҳм дорад, беҳбудиро талаб менамояд. Зеро фаъолияти аксари чунин ҷамъиятҳо солҳои тӯлонӣ аз назорати молиявӣ берун монда, онҳо худсарона барои манфиати худ кор мекунанд. Бинобар ин мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатиро зарур аст, ки дар баробари маблағгузорӣ аз буҷети ҷумҳуриявӣ аз тамоми имкониятҳои мавҷуда ва захираҳои дохилӣ самаранок истифода бурда, рушди иқтисодиву иҷтимоии минтақаро дар доираи маблағҳои буҷети маҳаллӣ таъмин намояд. Дар баробари ин палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия вазифа доранд, ки якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати таъмини сифатноки иҷрои буҷет, пардохти пурраи бақияпулиҳои андоз ва роҳ надодан ба ташаккули бақияпулиҳои нав, таъмини шаффофият ва самаранокии хароҷоти маблағҳои буҷет ва истифодаи мақсадноки маблағҳои ҷудошуда, дарёфти дигар сарчашмаҳои ғанигардонидани буҷети давлатӣ ва пешгирӣ кардани кирдорҳои коррупсионӣ, инчунин доир ба назорати фаъолияти ҷамъиятҳои саҳомие, ки дар онҳо давлат саҳм дорад, чораҷӯӣ намояд. Солҳои охир дар мамлакат ғайриқонунӣ ҷудо намудан ва фурӯши қитъаҳои замин ба як ҳодисаи маъмул ва воситаи даромади муфт барои шахсони масъул ва мансабдор табдил ёфтааст. Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия таи 5 соли охир вобаста ба қонуншиканиҳо дар соҳаи замин 290 парвандаи ҷиноятӣ оғоз намудааст. Дар ҳамин давра аз ҷониби мақомоти прокуратура дар ин самт 2687 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст, ки 441 адади онро парвандаҳои ҷиноятӣ хусусияти коррупсионӣ дошта ташкил медиҳанд. Мана иҷрои вазифа. Акҷода аст фаъолияти Агентии назорати молиявӣ ва коррупсия. Вале бо вуҷуди чораҳои андешидашуда, қонуншиканӣ дар истифодаи замин ҳанӯз ҳам кам нест. Аз ин рӯ Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, мақомоти прокуратура, бахшу сохторҳои маҳаллии он ва мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатиро зарур аст, ки ҷиҳати пешгирӣ ва ошкор намудани қонуншиканиҳо дар ин соҳа чораҳои иловагӣ андешанд. 15 соли охир мо доир ба ҳамин мавзӯъ супориш медиҳем. 15 соли охир нест ҷаласаи ҳукумат, ки мо доир ба ҳамин мавзӯъ алоҳида суҳбат надошта бошем. Барои чӣ нест? Барои он ки дар ҷор на кормандони агентӣ, на палатаи ҳисоб, на прокурорҳои вилояту шаҳру ноҳияҳо вазифаҳои хизматиашонро поквиҷдона иҷро намекунанд. Баъзан худашон даст ба коррупсия. Ман дорам дар даст маълумот. Баъзан прокурорҳо чӣ кор дамашон? Аз куҷо таъмини волояти қонун мешавад? Аз куҷо раиси вилояту шаҳр ноҳия баъд пеши роҳи ин камбудиро мегирад? Вақте худи корманди коррупсия ва худи корманди прокуратура даст ба коррупсия ва заминфурӯшӣ дорад. Ба наздикӣ 3 корманди агентии назорати молиявӣ ва коррупсия дар хеле ҳудуди шаҳри Душанбе ҳамхелми дастгир карда шуданд. Бо прокурор дар як ҷоягӣ бо корманди прокуратура намебинед, намебинед, намедонед, чишмотона кур мекунед, гӯшотона кар мекунед, аксариятат аралаш ҳастед. Барои ҳамин ин проблема аз байн нарафта истодааст. Аксариятат ҳазорҳо гектар, 1 гектар не. Ҳоло ки мо барои 1 300 000 оила замин қонунӣ бо қарори ҳукумат ҷудо карда додем. Намебинеду намедонед. Набошад вазифаи прокурор дар шаҳри ноҳия аз чӣ иборат аст? Вазифаи корманди агентии коррупсия назорати молиявӣ аз чӣ иборат аст? Барои худаш кор кардан? Барои хешу ақрабои худ вай кардан? Кани савганди ёд кардагии шумо? Ман ин сохторро таъсис додам, ки камбудиҳоро аз байн барем дар ҷомеа. Нест шаҳри ноҳияе, ки масалан қонуншиканӣ гӯем, ки хариду фурӯши ғайриқонунии замин набошад. Нест. Ягон шаҳри ноҳия ай пойтахт сар карда. 10 маротиба собиқ прокурори генералӣ, агентии назорати молиявӣ ва коррупсия, раиси кумитаи замина ман супориш додам, гирди атрофи Душанбе тепа намондааст. Оқибат чӣ мешавад пойтахт? Нест. Шинед. Мардуми бечора дар уҷа замин мегирад. Мардуми камбағал, камбизоат? Не. Не. Агар ҳамин методи корӣ бошад, хубаш ки сохтор бояд набошад. Ба ки дар кор аст? Ман дар поёнтар асоснок карда мегӯям ба шумо. Чӣ гап аст? Аз ин рӯ агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, мақомоти прокуратура, бахсу сохторҳои маҳаллии он ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатиро зарур аст, ки ҷиҳати пешгирӣ ва ошкор намудани қонуншиканиҳо дар ин соҳаҳо чораҳои қатъӣ ва иловагӣ андешанд. Дар ин радиф таъкид месозам, ки таъмини бехатарии иқтисодӣ ва таҳкими низоми молиявию бюҷетии кишвар, мубориза бо коррупсия ва омилу падидаҳое, ки имрӯз садди рушди иқтисодӣ ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ мебошанд, бояд вазифаи ҷонӣ ва масъулияти шахсии ҳар як роҳбар ва хизматчии давлатӣ бошад. Бояд гуфт, ки то ба ҳол тафтишу санҷишҳо дар як корхона, махсусан дар қисмати назорати истифодабарии маблағҳои буҷетӣ ва захираҳои сармоягузорӣ пайҳам ва бо навбат аз тарафи якчанд мақомот такроран гузаронида мешавад, ки чунин вазъ боиси ташвишу нигаронист. Ҳолон ки нақшаҳоро мо тасдиқ мекунем. Ҳозирини гиромӣ, таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар кишвар ҷиноятҳои коррупсионӣ тамоюли зиёдшавӣ дорад. Агар соли 2010 ҳамагӣ 1639 ҷиноят ба қайд гирифта шуда бошад, пас соли 2014 2310 ҷинояти коррупсионӣ ба қайд гирифта шудааст. Дар 5 соли охир аз тарафи ҳамаи субъектҳои мубориза бар зидди коррупсия 11709 ҷинояти коррупсионӣ ба қайд гирифта шудааст, ки аз он 6320 ҷиноятро агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ошкор намудааст ва 1833 ҳолати онро ҷиноятҳои вазнин ташкил медиҳанд. Инчунин аз ҷониби агентӣ дар ҳамин давра тафтиши 2376 парвандаҳои ҷиноятӣ нисбат ба 2936 нафар ба анҷом расонида шуда ба судҳо ирсол гардиданд. Аз тарафи агентӣ ва сохторҳои он дар самти пешгирӣ ва ошкор кардани кирдорҳои маъмурии коррупсионӣ низ корҳои зиёде сурат гирифта, 3979 парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии хусусияти коррупсионӣ дошта, оғоз ва мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. Дар фаъолияти субъектҳои хоҷагидор ва андозсупорандагони инфиродӣ ҳолатҳои зиёди пинҳонкунии андозаҳо ҳоло ҳам ҷой доранд. Танҳо дар соли 2014 сохторҳои назорати давлатии молиявӣ ва ҳифзи ҳуқуқи агентӣ бо ҷалби мутахассисони мақомоти андоз дар ҷараёни санҷиши фаъолияти андозпории шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ ҳолатҳои кам ҳисоб кардан ва рӯйпӯшкунии андозҳоро ба маблағи 259 миллион сомонӣ ошкор намуданд, ки аз ин маблағ 210 миллион сомонӣ ба буҷет барқарор карда шудааст. Қисми зиёди ин маблағҳо дар натиҷаи санҷишҳои такрорӣ ошкор карда шудааст, ки ин аз фаъолияти сусти кормандони мақомоти андоз ва суистеъмоли баъзе онҳо аз ваколатҳои мансабӣ гувоҳӣ медиҳад. Бояд нисбат ба чунин санҷишгарон, ки баъди санҷиш гузаронидани онҳо ҳолатҳои камомад ва тасарруфи маблағҳо муайян карда мешаванд, чораҳои қатъӣ то ҳадди аз вазифа озод кардан ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан андешида шавад. Мана ина дар ваи қонун ҷорӣ мекунед он. Чӣ мешудааст? Баъди ҳамагӣ 5 моҳ намояндаи як сохтори назоратӣ тафтиш мекунад, ахборот метиҳад, ки ҷаноби олӣ, ҳамаш дуруст. Баъди 5 моҳ палатаи ҳисоб мекунад, 10 миллион кам омад. Чи аст инҷа? Рӯи рост коррупсия, порагирӣ аст. Рӯи рост, ягон чиз дигар нест. Вай тафтишгар бояд дар назди қонун ҳатман бояд ҷавоб гӯяд ва дар сохтор умуман бояд кор накунад, аз кадом сохтори назоратие набошад: корманди прокуратура аст, палатаи ҳисоб аст, агентӣ аст, андоз аст. Вале баъзе хизматчиёни давлатӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, андоз ва сохторҳои низомӣ ба ҷои пешгирӣ намудани ҷиноят савганди касбӣ ёд кардаашонро вайрон карда, худ ба содир намудани ҷиноятҳои сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ, беамалӣ дар иҷрои вазифа, баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ, гирифтану додани пора, қаллобӣ, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, хунукназарӣ ва дигар ҷиноятҳо даст мезананд, ки боиси нигаронӣ мебошад. Дар 5 соли охир нисбат ба 1211 нафар кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ парвандаи ҷиноятии дорои хусусияти коррупсионӣ оғоз ва тафтиш шудааст, ки аз ин ҳисоб ба Вазорати корҳои дохилӣ 267 нафар, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ 33 нафар, Сарраёсати қӯшунҳои сарҳадӣ 170 нафар, Вазорати мудофиа 113 нафар, Гвардияи миллӣ 34 нафар, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода 5 нафар, Агентии назорати маводи нашъадор 6 нафар, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия 15 нафар. Ва мо ин чизе ки дастгир шудааст. Вазорати адлия 73 нафар, прокуратура 44 нафар, судҳо ва кормандони дастгоҳи судҳо 35 нафар, мақомоти андоз 116 нафар ва ба мақомоти гумрук 45 нафар рост меояд. Барои даст задан ба ҷиноят дар 5 соли охир 15 нафар кормандони Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсия ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. Дар ин давра, 5 сола, 330 нафар аз мақомот хориҷ ва нисбат ба 59 нафари онҳо ҷазоҳои интизомӣ татбиқ карда шуданд. Чунин вазъ аз тарафи агентӣ андешидани тадбирҳои боз ҳам қатъиро тақозо менамояд. Шумо аҳамият додем, 330 нафар. Аз чӣ қадар корманд дорем? 495 нафар. Чанд фоиза ташкил мекунад дар 5 сол иваз шудан? Чӣ тартиби низоми қабули кормандон ба сохтор аст? Чанд фоиз? Дар муҳлати дароз не, дар 5 сол. 330 нафар аз 495 нафар. Азизов, Фатоғоев, чӣ хел интихоб мекунем кадрҳоро? Чӣ гуна? Вақте ки мо сохтори агентиро таъсис додем, буҷети давлат хеле кам буд. Ҳоли қариб 16 миллиард. Кӣ назорат мекунад? Шунед. Дар баробари ин дар фаъолияти Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия камбудиҳо, аз ҷумла беасос ва ғайриқонунӣ оғоз намудан ва боздоштану қатъ кардани парвандаи ҷиноятӣ, нодуруст бандубаст кардани кирдори ҷиноятӣ, вайрон кардани муҳлати санҷиши молиявӣ ва тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ, ба мақомоти дахлдор нафиристодани натиҷаи санҷишҳои молиявӣ, рӯйпӯш кардани ҷиноят ва дигар қонуншиканиҳо дида мешавад. Махсусан аз тарафи кормандони ин ниҳод содир кардани ҳуқуқвайронкуниҳо, аз ҷумла кирдорҳои коррупсионӣ, боиси нигаронист. Инчунин аз ҷониби кормандон риоя нашудани муҳлатҳои муқарраршуда ва бидуни тамдиди муҳлат кашол додани санҷиш ба мушоҳида мерасад. Масалан, санҷиш дар иншооти обрасонӣ ва пойгоҳҳои обкашии ноҳияи Зафаробод аз муҳлати муқарраршуда 30 рӯз зиёд. Идораи сохтмони асосии Вазорати тандурустӣ 27 рӯз. Донишкадаи такмили ихтисоси баъди дипломии кормандони тиббии Вазорати тандурустӣ 28 рӯз зиёд кашол ёфтааст. Ҳамаш як тараф. Донишкадаи такмили ихтисоси баъди дипломии кормандони тибби Вазорати тандурустӣ 28 рӯз зиёд кашол ёфтааст. Як сохтори кӯчак аст. Чӣ шудаги инҷо? Савдо. Савдо. Ин бисёр вай аст, ин ҳаст. Савдо. Натиҷаи санҷиш баробар пешниҳод карда намешавад. Дар дуруи дипломат мегардед, савдо мекунед. Ҳамин қадар метиҳед, ман шумода нависта метиҳам. Ё пеш аз санҷиш рафтан, ман омада истодам. Ҳамин қадар вай мешавад, ман омада истодам, тайёритона бинед. Шудед. Як сохтори дигар кунем, шуморо назорат кунад. Фаъолияти кори шумо. Дар дасти ман аст. Ман имрӯз барои чӣ ин қадар бо эҳсосот вай мекунам? Чунки худам таъсис додам. Худам дар сохтори ҳамин сохтора қариб ки дар Вазорати корҳои дохилӣ барҳам додам. Ин солҳои пештар буд. Масалан, раёсат буд, управления буд. Доир мубориза алайҳи ҷиноятҳои иқтисодӣ ва коррупсия. Қариб 400, зиёда аз 400 нафар кор мекард. Ман барҳам додам. Ҳамон замоне буд ки ира ман бар маълумот шумо меорам, муқоиса кунед он. Ҳамон замоне буд ки акнун мардуми мо ба муҳоҷират мерафтанд. Акнун каму беш ором шуда содироти меваи сабзавот буд ва перевод буд ба воситаи бонкҳо. Чӣ кор мекарданд? Баъзанош. Баъзе кормандони коррупсия имрӯза бар ин назорат мекарданд бонкҳоро, ки перевод гирифт, ки қарз гирифт, ба даст мебурданд. 200 ҳазор мегирӣ, 100 ҳазоршо мара медиҳӣ. Ман барои ин барҳам додам. Ман кардам мудохилаи кормандон тамоми аз прокуратура вай карда, системаи пулию банкию молия ман карда фармон қабул кардам. Ҳамрӯз хоҳад дар кадом гӯшаи деҳа бошад, маблағша мегирад, доллар қатӣ мегирад, сомонаи қатӣ мегирад, пули вай қатӣ мегирад, мегирад. Ман хулоса баровардам, чӣ қадар сохторҳои назоратӣ зиёд шавад, ҳамон қадар сатҳи коррупсия зиёд мешавад. Ҳамчунин ҳодисаҳое низ ошкор карда шуданд, ки мутахассисон бархилофи талаботи нақшаи корӣ ва фармони роҳбарияти агентӣ фаъолияти субъектҳоеро мавриди тафтишу санҷиш қарор доданд, ки дар нақша ё фармон пешбинӣ нашудааст. Ин чи аст? Ин рӯи рост заказ аст. Ин рӯи рост ҳадафи вай дорад, нопок дорад. Ман мефаҳмам, баъзан делаи ҷиноятӣ бошад, ё ки аз ҷаноби прокуратура дархост мешавад, ё ки ягон сохтору мақомоти дигар, ки фаврӣ санҷиш кардан дар кор. Лекин аксарияташ вай мақсаднок ҳадаф қатъӣ аст. Ё ин ки меравад раиса маҷбур мекунад, ки се каста мара ҷои замин метиҳӣ. Не ки гуфт тамом. Раиси ҷамоат, 4 раиси ҷамоат гирехта дигар кишвар Россия рафтагӣ. Аз дасти ки? Аз дасти корманди коррупсия ва прокурор. Барои чӣ? Замин мети мана. Ман намедонам. Замина манам чор каса мана замин мети барои хона. Наздик ноҳия. Тагмини мои шумо. Ҳамин хел вай мекунем ки мо намедонем, намешнавем, ин ахборотҳо нест. Ҳолатҳои ҷой доранд ки ҳангоми санҷишҳои молиявӣ қонунвайронкуниҳои ҷиддӣ аз қабили камомад ва тасарруфи воситаҳои пулии молӣ ошкор гардиданд, вале маводи санҷишӣ барои додани баҳои ҳуқуқӣ ва қабули қарори қонунӣ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ирсол карда нашудааст. Аз ин рӯ агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияро зарур аст ки якҷо бо дигар субъектҳои дахлдор муборизаро дар самти пешгирӣ ва ошкор кардани ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ бо таври қатъӣ пурзур намояд ва барои ба ҷавобгарӣ кашидани шахсони гунаҳкор, барқарор намудани амвол ва маблағҳои тасарруфшуда, татбиқи сиёсати зидди коррупсионии давлат ва пешгирӣ кардану аз байн бурдани омилҳои коррупсионӣ чораҳои қатъӣ андешад. Дар баробари ин якҷо бо ҷомеаи шаҳрвандӣ ва аҳолии кишвар барои ташкил намудани фазои оштинопазир, муқовимат бар зидди коррупсия ҳамкориҳои судмандро ба роҳ монанд. Баъзан шумо наворон нишон метиҳем ба воситаи телевизион $300, $500, $1000 қади як хизматчии давлатиро мегирентон ва мекунед. Оё шумо вазифаи хизматитон ҳамин аст? Вазифатон ҳамин аст. Шумо ки чӣ гуна нафас мекашад дар кадом шаҳру ноҳия бояд донед. Кадом хизматчӣ чӣ интизом дорад, хоб чӣ манбаъҳои даромад дорад, аз куҷо кору зиндагиш, ранги оина бари дар пеши шумо бояд бошад. Шумо афкори умурро бояд омӯзед. Равед, мана дур наравед, равед на бозор равед, бозори Шомансуру вай равед, гардед, мефаҳмед чӣ фоизаш рост аст. Овозҳое мешавад, мегӯянд дар куҷо кадом корманд чӣ корда машғул аст, дар кадом донишкадаи олӣ кадом омӯзгор чӣ корда машғул аст. Ҳаст омӯхтан як кор, барои як кадрро тарбия кардан чӣ сол лозим аст. Вазифаи мои шумо, вазифаи агентии палатаи ҳисоб, прокуратура, дигар танҳо вазифаи хизматии мои шумо ин маҳбас кардан нест, зери панҷара бурдани шинондани шаҳрвандон нест, пешгирӣ кардани ҷиноятҳо аст, корҳои профилактикӣ бурдан дар кор аст, сатҳи маърифатнокии ҳуқуқии шаҳрвандонро баланд бардоштан дар кор аст ки даст ба ҷиноят назананд, даст ба қонуншиканӣ назананд. Ин ваи охиринаш аст. Маҳбас кардан, вай кардан, ҳисоб кунетон, агар 10 000 дар як сол вай кунетон, чӣ қадар кӯдак ятим мемонад, чӣ қадар зиёни маънавӣ мешавад. Барои ҳаминам поёнтар истода мегузарам. Мо дар қонун тағйирот ворид кардем ки дар ҷиноятҳои коррупсионӣ, камомаду тасарруф онҳое ки барқарор мекунанд, болои вай ҷарима мекунанд, ҷаримаҳои муайяншударо аз ваи маҳбаси вай озод кардем. Ҳамин хел неме? Ҳамин тавр нест? Мана мои шумо одам пеш ки корманди милиса ҳастем, агентӣ ҳастем, палатем, пеш аз ҳама генерал ҳастем, маршал ҳастем, кадом набошем, мо инсон, ҳам хел неме? Мои шумо инсон дар сохтор, дар ҳамон ҳудуди ваколати худан шаҳр аст, ноҳия аст, кор мекунем. Корманди прокуратура ҳаст, агентӣ ҳаст, хоб дигар сохторҳои андоз ҳаст, ҷамоат ҳаст, раиси ноҳия ҳаст, прокурор ҳаст, суд ҳаст, амният ҳаст, корҳои дохилӣ ҳаст. Мо дар як ноҳияе ки 15 000, 20 000, 100 000 аҳолӣ дорад, намедонем ки чӣ вазъият аст, намедонем ки чӣ ки бо чӣ кор машғул аст, намедонем. Агар ки надонед, хубаш кор кардан дар кор нест. Агар ахборот, маълумот надошта бошед, шумо ҳатман ба хатогӣ роҳ медиҳед. Аксариятон ё аз прокуратура омадем, ё аз Вазорати корҳои дохилӣ, ё аз сохтори дигар, ё аз судҳо дигар. Ҳаст дар одамизод ин чизҳои то вақте ки ҳаёт аст, мамот аст, вай аст, бахилӣ ҳаст. Бе ман ҳамин роҳ қати медарам ҳаминҷа, ба ман тура нишон медиҳам. Ҳам ариза ташкил мекунем, ҳам худмон месанҷем, ҳам баъзан корҳои дигар мекунем. Ин хел фактҳо ҳам аст. Ҳатман бояд ҳамун кадра миёншикан кунем. Ҳатман, қасдан. Ин фактҳо ҳам аст. Лекин ин хислати инсонгарӣ нест. Ин хизмати содиқонаи ҳар як хизматчии давлатӣ нест. Ба шумор намеравад. Мо акнун давлат бунёд карда истодем. Акнун давлати миллӣ бунёд карда истодем. Дар ҳама соҳаҳои иқтисодиёт хоҷагии халқи мамлакат кадрҳо намерасанд, мутахассисҳо намерасанд. Ҳастанд. Биёвед роҳи вай қатид хубаш пеши роҳ шуд. Бе телевизиону бе як чи вай кардан мумкин аст. Гиред? Ё ки агар бисёр вай бошад, як маротиба, ду маротиба корҳои профилактикӣ гузаронед, даъват кунед ки бародар ё корманди прокурор аст, ё агентӣ аст, ё палатаи ҳисоб аст, ё аз корманди милисия аст, ё ки амният аст, дигар сохтор. Инҷа шин? Ту ҳам хел хатогиҳо карда истодаӣ. Ман шуморо огоҳ мекунам. Ман намояндаи вай. Мана ҳуҷҷатам. Хатогиҳота ислоҳ кун. Накардӣ. Фаҳм ки оқибат дар назди қонун ҷавоб мегӯӣ. Мешавад кор карда бошед. Агар камтар ақл дошта бошад, агар на дар араваи чизи вай бошад, ё ислоҳ мешавад. Ё ки баъд як моҳ ба даст меафтад, вай мекунад, дар назди қонун ҷавоб мегӯяд. Ё ки аз система ронданда кор. Чаро як корманд тамоми сохторро бадном кунад? Барои чӣ? Як корманди коррупсия ба номи 6 нафар авлодаш аз ноҳияи Рӯдакӣ замин гирифтааст. Ягон сардори раёсат ягон корманд надонист. Ҳамагӣ 3 моҳ нашуда кор карда нашуд дар сохтор. Раиси ҷамоата маҷбур кардааст, тарсонда, раиси ноҳияро маҷбур карда тарсондааст. Ягон касто надидем, ҳис накардем. Рафтораша, кирдораша надидед он. Чӣ гуна сиёсати давлат амалӣ мешавад? Вақте ки мо сохтору мақомотҳое ки вазифамон аст пеши қонуншиканию қонунвайронкуниҳоро гирем, чӣ гуна таъмини волояти қонунро дар ҷомеа таъмин кунем? Чӣ гуна? Агентӣ ҳамчунин вазифадор аст ки якҷо бо роҳбарони сохтору мақомоти давлатӣ бо мақсади баланд бардоштани масъулияти кормандон, риоя гардидани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, аз тарафи онҳо сифатан беҳтар кардани сатҳи омодагии касбӣ, савияи дониши кормандон ва ба ин васила тарбия намудани онҳо дар рӯҳияи ватанпарварӣ, поктинатӣ, беҳтар намудани сифати корҳои тарбиявӣ ва риояи қонунгузории мамлакат дар воҳидҳои сохторӣ чорабиниҳои заруриро таҳия ва амалӣ гардонад. Бо мақсади тақвияти мубориза бо коррупсия ва таҳияи низоми нави таҳлили хавфҳои коррупсионӣ ва пешгирии онҳо пеш аз ҳама дар фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, соҳаҳои маориф, тандурустӣ, андоз, гумрук ва дигар мақомоти давлатӣ ба мақсад мувофиқ аст ки ба санадҳои қонунгузорӣ тағйиру иловаҳои зарурӣ ворид карда шаванд. Вобаста ба ин вазорати идораҳои дахлдор вазифадор карда шаванд ки тартиб ва роҳу усулҳои гузаронидани таҳлили хавфҳои коррупсиониро муайян карда, ҷиҳати бартараф намудани чунин хатарҳо ва пешгирии амалҳои коррупсионӣ чораҳои муассир андешанд. Ҳамчунин зарур аст ки қонунгузории зидди коррупсионӣ аз ҷумла кодексҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва қонун дар бораи мубориза бар зидди коррупсия ҷиҳати пурзур намудани ҷавобгарӣ барои кирдорҳои коррупсионӣ ва пешбинӣ намудани ҷазои мувофиқ ба кирдорҳои содиршуда такмил дода шавад. Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва палатаи ҳисобро зарур аст, ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати ҷонок кардани фаъолияти комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия дар назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ мунтазам чораҷӯӣ намоянд. Мувофиқи мақсад аст, ки ҳолати воқеии татбиқи барномаҳои зидди коррупсионӣ дар вазорату идораҳо аз тарафи Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, прокуратураи генералӣ ва сохторҳои он мавриди санҷиш ва чораҷӯӣ қарор дода шуд. Дар ин росто зарур мешуморам, ки шакли эъломияи амвол ва даромади хизматчиёни давлатӣ такмил дода шуда, он ба шароити имрӯза мутобиқ гардонида шуд. Барои он ки дар ҷомеаи мо коррупсия ба таври зарурӣ пешгирӣ ва сатҳи он паст карда шавад, бояд пеш аз ҳама кормандони палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, прокуратура ва судҳои мамлакат, ки мардум онҳоро ҳамчун намояндагони ҳокимият, ҳомиёни қонун мешиносанд, бо дилу нияти ник ва дасти пок фаъолият кунанд ва поквиҷдон бошанд. Бо мақсади пешгирӣ ва мубориза бар зидди коррупсия ва баланд бардоштани масъулияти кормандон, палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, вазорати идораҳо, мақомоти прокуратура, судҳо ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифадор карда мешаванд, ки ба масъалаи пешбурди мунтазами корҳои тарбиявӣ дар байни ҳайати шахсӣ ва тоза кардани сафҳои худ аз шахсони тасодуфӣ эътибори ҷиддӣ диҳанд. Ҳозирини муҳтарам, дар 5 соли охир аз тарафи судҳо 3718 парвандаи коррупсионӣ нисбат ба 4796 нафар баррасӣ гардида, аз ин шумора 44 парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба 68 нафар ба тафтишоти иловагӣ баргардонида шуда, вобаста ба 5 парвандаи ҷиноятӣ ба 8 нафар ҳукми сафедкунанда бароварда шудааст. Инчунин 630 парванда нисбат ба 839 нафар бо асосҳои пешбинӣ намудаи қонун қатъ карда шудааст. Бояд гуфт, ки дар паси ин парвандаҳо на танҳо шахсони гумонбар, балки аҳли оила ва наздикону пайвандони онҳо истодаанд. Ана бигирем 800 нафар, як оила ба 6 нафар чанд ҳазор мешавад? Ҳамун оиларо ҳисоб кунед, хешу ақрабоша не. Ҳамин ҳазорҳо нафар аз сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумат норозӣ бошанд. Ман вақте прокурори генералиро ба вазифаи нав, ба вазифа пешниҳод кардам, супоришам додам. Ба ман маълумот мерасад, пул талаб. Гап задам, а? Нишонам додам фактора. Шида. Фаҳмидем? Делаи ҷинояте ки вай кардан, ягон асоси далели вай надорад, барои ки қатъ мешавад, барои қатъ кардан соҳиби ҳамун шахса даъват мекунанд, ки мана делаи тура ман қатъ мекунам, биёр ҳаққи маро. Ин ҳолатҳо ҳам аст. Гузашта аз ин, табиист, ки парвандаҳо бо ҳаракатҳои оперативию ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ, муҳокимаҳои судӣ, вақти кории зиёдатӣ, хароҷот ва сарсониву саргардонии одамони зиёд алоқаманд мебошад. Чунин тарзи кор, хусусан оғози беасоси парвандаҳо, метавонад ба шахсони алоҳида, ҷомеа ва давлат хисороти зиёди молию маънавӣ расонад. Ин ҳолатҳо шаҳодат медиҳанд, ки ҳангоми оғоз кардани маводи оперативӣ, парвандаҳои ҷиноятӣ ва санҷишу тафтиши онҳо ба бепарвоӣ, шитобкорӣ ва бемасъулиятӣ роҳ дода шуда, на ҳамаи парвандаҳо пурра, ҳаматарафа, холисона ва дар асоси талаботи меъёрҳои қонун санҷиш ва тафтиш карда мешавад. Аз тарафи дигар, чунин ҳолат аз сатҳи пасти дониши касбии баъзе кормандони соҳа шаҳодат медиҳад. Ягон нафари шуморо мардум интихоб накардааст. Мардум роҳбари давлат, роҳбари худашро интихоб мекунад. А роҳбар бовар карда, интихоб карда, таъин мекунад ба ин ё он вазифа. Ман киро бовар кунам? Ба ки супориш диҳам? Ман дорам маълум, ман бедалел нагуфта истодам. Ман ҳатто наворҳо дорам. Баъзанаш хандаҳоро, баъзан то ин андоза роҳбари давлат ва дигарҳоро вай мекунед, ҳисоб мекунед, ки намерасад. Ҳоло замоне ҳаст, ки дигар пинҳон кардан намешавад ягон чиза. Барои чӣ ман шаффофият гуфта истодам? Фаъолияти кори мои шумо аз роҳбари давлат сар карда барои мардум оина бар ин маълум бошад. Мардум бояд донад даромаду баромаду зиндагиву ҳаракати мои шумо хизматчиёни давлатиро. Барои мои шумо ягон қонуну конститутсияи дигар нест. Конститутсия як аст. Қонунҳои амалкунанда барои ҳамаи шаҳрвандон аз президент то шаҳрванди оддӣ як аст. Пок виҷдона бовар кардам, кор кунед. Фикри фарзандотона кунед. Лекин шумо савганд ёд кардем, роҳ ҳамин роҳ интихоб кардем, ки содиқона хизмат мекунед, кор мекунед. Шуморо маҷбуран ягон кас таъин намекунад. Баъзан дар ҷои холӣ, дар ҷои ором, авзои ҷомеаи ором проблема создавать мекунем. Проблема. Мо кормандони низомӣ баъзан, хизматчиён, кормандони прокуратура, милитсия, коррупсия ва дигар хизматчиён. Ҷаноби президент будава кун, инҷа дар гирифт. Ҳама сардурӯ, инҷа дар гирифт, бирав. Бирав хомӯш кун. Барои як касофат ки манфиати шахсиша аз ҳама манфиатҳо боло гузоштагӣ аст. Ҳаст ин? Худатон нағз медонед. Солҳои пештар баъзан сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Истаравшану вилоят мондам, вилоятро ноором кардам. Ба як вилояти шуд, ки қадар мардум тинҷи ором буд, мардумро ба по хезондам. Барои чӣ? Барои бо рафтори ғайриинсонии худашон. Аммо шумо аксариятон кадрҳои ҷавон ҳастед. Ин давлат ва ин сарзамин Тоҷикистони азиз, ин ватани танҳо як роҳбари давлат нест. Ватани ҳамаи мои шумо аст. Обод кардан дар кор. Заҳмат кашида обод кардан ҳамон дар кор. Бунёд кардан ҳамон дар кор. Дар фаъолияти палатаи ҳисоб ва агентӣ инчунин такрори функсияҳо ҷой дорад. Яъне корхона ё муассисаҳое, ки дар доираи муносибатҳои буҷетӣ қарор доранд, набояд дар муҳлати муайян гардида як маротиба дар 2 сол аз ҷониби 2 мақоми назорати молиявӣ санҷиш карда шавад. Дар робита ба ин норасоӣ ва мухолифатҳои ҷиддӣ дар қонунгузорӣ, айнан такрорёбии вазифа ва функсияҳои байни идоравӣ ва дохили идоравии мақомоти идоракунии давлатӣ, иҷрои вазифаҳои зиёдатӣ дар соҳаи танзими низоми иҷозатдиҳӣ ба назар мерасанд, ки мушкилоти зиёдеро дар ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон, субъектҳои фаъолияти соҳибкорӣ ва таъмини масъалаҳои амниятӣ ба миён оварданд ва аз эҳтимолияти олуда будани ин фаъолият бо амалҳои коррупсионӣ ҳушдор медиҳад. Ислоҳоти низоми иҷозатдиҳӣ дар кишвар барои таъмин намудани шаффофияти расмиёти додани ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ, паст кардани сатҳи танзими давлатии фаъолияти соҳибкорӣ ва дахолати беасос ва муқаррар намудани талаботи ягонаро нисбат ба тартиб додани ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ заминаҳои ҳуқуқиро фароҳам овардааст. Бо вуҷуди ин, яке аз сабабҳои доманпаҳн намудани коррупсия дар мақомоту идораҳои давлатӣ, номукаммал будани маъмурикунонии давлатӣ ва мавҷудияти расмиёти зиёдатӣ дар он мебошад. Аз ин рӯ, Вазорати адлия, Маркази миллии қонунгузории назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияро зарур аст, ки якҷо бо мақомоти дахлдор ҷиҳати аз байн бурдани норасоию мухолифатҳо дар низоми қонунгузории кишвар ва санадҳои меъёрии ҳуқуқии вазорату идораҳо, ки фаъолияти додани ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳандаро ба танзим медароранд, тадбирҳои иловагӣ андешанд. Илова бар ин, фаъолият намудани шумораи зиёди мақомоти назоративу санҷишӣ сарбориро барои соҳибкорӣ зиёд карда, садди роҳи фаъолияти муназзами субъектҳои хоҷагидор мегардад ва ба пайдоиши амалҳои коррупсионӣ мусоидат менамояд. Дар мамлакат соҳаҳои алоҳидаи назорати давлатии молиявӣ санадҳои меъёрию ҳуқуқии дохилӣ доранд, ки дар натиҷа назорат дар асоси принсипҳои гуногун баромонда шуда, ҳамчунин такрорёбии иҷрои вазифа ва функсияҳо дар фаъолияти мақомоти назорати давлатии молиявӣ ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва назоратӣ ба мушоҳида мерасад. Мисоли равшани такрорёбии иҷрои вазифа ва функсияҳои мақомоти давлатӣ дар соҳаи назорати молиявӣ дар фаъолияти Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва Палатаи ҳисоб дида мешавад. Мубориза бо коррупсия бояд функсияи пешгирии коррупсия ва бартараф намудани оқибатҳои ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсиониро дар бар гирад. Бо мақсади пешгирии кирдорҳои коррупсионӣ ва таҳкими мубориза дар ин самт, соли 2012 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи экспертизаи зидди коррупсионии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардид. Ҳолати воқеии кор тақозо мекунад, ки Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар ҳамкорӣ бо Вазорати адлия ва Маркази миллии қонунгузорӣ, инчунин дигар вазорату идораҳо ҷиҳати амалӣ намудани талаботи қонуни мазкур чораҳои ҷиддӣ андешанд. Бо дар назардошти камбудию норасоии зикршуда, роҳбарони Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва Палатаи ҳисобро зарур аст, ки ҷиҳати бартараф кардани камбудиву норасоиҳо пеш аз ҳама дар сохторҳои худ мубориза баранд ва дар амри таъмин намудани дурнамову нақшаҳои қабул гардида содиқона хизмат кунанд. Ҳозирини муҳтарам, ҳоло мехоҳам таваҷҷӯҳи шуморо боз ба як масъалаи бисёр муҳим ҷалб намоям. Бисёриҳо мекӯҳем: 100 доллар гирифт, 100 сомонӣ гирифт, дигар гирифт, дигар гирифт. Яке соҳае ҳаст, ки садҳо миллион рафта истодааст, миллиард. Ҷиҳати иҷроиши супориши протоколии ҷаласаи ҳукумати Тоҷикистон аз 29 октябри соли 2014, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия санҷиши дурустии таъини нафақаи маъюбӣ ва ба танзим даровардани нафақаҳои маъюбиро дар давраи солҳои 2012-2014 гузаронида истодааст. Аз таҳлилҳо бармеояд, ки шумораи умумии нафақагирон то моҳи октябри соли 2014 қариб 618 ҳазор нафар ва талаботи солонаи нафақа 1 миллиарду 750 миллион сомониро ташкил додааст. 1 миллиарду 750 миллион сомонӣ — ин маблағи кам нест. Аз ин шумора нафақагирони маъюб қариб 165 ҳазор нафар ва талаботи солона 465 миллион сомониро дар бар мегирад. Бояд гуфт, ки дар натиҷаи чораҳои андешидашуда шумораи умумии нафақагирони маъюб дар соли 2014 нисбат ба соли 2013 қариб 10 ҳазор нафар кам гардидааст. Санҷиши дурустии таъини нафақаи маъюбӣ ва ба танзим даровардани нафақаи маъюбӣ дар Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ва сохторҳои тобеи он нишон медиҳад, ки дар самти таъин ва пардохти нафақа камбудиҳои ҷиддӣ ҷой дорад. Ба сабаби беназоратии шахсони масъули Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ва ҳамкорӣ надоштани онҳо бо мақомоти дахлдори давлатӣ, аз ҷумла Раёсати сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва Бонки давлатии Амонатбонк, истифодаи маблағи нафақа аз назорат дур монда, баъди вафоти нафақагирон ба суратҳисобҳои бонкии онҳо муддатҳои тӯлонӣ маблағи нафақа пардохт карда шудааст. Ба ҳолати 1 январи соли 2015 ба суратҳисобҳои бонкии нафақагирони фавтида 797 ҳазор сомонӣ маблағдорӣ карда шудааст. Аз ин ҳисоб, оне ки санҷидаанд, оне ки ҳоли 1% санҷидаанд, ҳоли пурра не. Аз ин ҳисоб дар рафти тафтиш 274 ҳазор сомонӣ ба буҷет баргардонида шудааст. Тасаввур кунед, ки ҳолатҳои баъди вафоти нафақагирон ба суратҳисоби бонкии онҳо зиёда аз 3 сол пардохт кардани маблағи нафақа низ ҷой дорад. Хешу табори наздики нафақагирони фавтида, шахсони номаълум ва кормандони Амонатбонк аз беназоратии шахсони масъули Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ва бонки хизматрасон истифода карда, дар 109 ҳолат нафақаи нафақагирони фавтидаро ба маблағи 195 ҳазор сомонӣ тасарруф намудаанд. 195 ҳазорро ба 100 вай кунед, қариб зиёда аз 1000 сомонӣ ҳам хеле мешавад. Фикр мекунед, ки ҳамин хел вай нафақагирон вай гирифтааст бевосита ба анамо. Ин рӯи рост коррупсия аст. Кормандони Агентии ҳифзи иҷтимоӣ аст, Амонатбонк аст ва шахсе ки вай мекунад. Масалан, шаҳрванд Ҷабборов Саъдулло аз моҳи марти соли 1992 ҳамчун нафақахӯри маъюби гурӯҳи дуюм ба қайд гирифта шуда, 10 апрели соли 2011 вафот кардааст. Баъд аз вафоташ дар давоми 3 солу 5 моҳ ба суратҳисоби ӯ 46 ҳазор сомонӣ пардохт карда шуда, маблағи мазкур аз ҷониби ҳамсараш дар 140 ҳолат аз они худ карда шудааст. Чунин мисолҳо бениҳоят зиёд аст, чизе ки ҳоло тафтиш шудааст. Дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандон бо мақсади истифода аз имтиёзҳои нафақавӣ ба сохторҳои дахлдор бо ҳар роҳ восита ҳуҷҷатҳои маъюбии қалбакиро пешниҳод намуда, соҳиби нафақаи маъюбӣ гардиданд ва аз ин ҳисоб ба буҷети давлат дар 24 ҳолат ба маблағи 1 миллиону 320 ҳазор сомонӣ зарари молиявӣ расонд. Аз ҷумла шаҳрванд Юсупова Гулчеҳра аз 1 октябри соли 2003 ҳуҷҷати маъюбии гурӯҳи дуюм пешниҳод намуда, ба ӯ 3572 сомонӣ нафақа таъин карда шудааст дар як моҳ. Дар натиҷаи санҷиш маълум гардид, ки ҳуҷҷати маъюбии Юсупова дар хадамоти давлатӣ ташхиси тиббиву иҷтимоӣ ба қайд гирифта нашуда, оид ба бемориву санади маъюбӣ умуман вуҷуд надорад. Яъне дар асоси ҳуҷҷати маъюбии қалбакӣ ба ӯ 138 ҳазор сомонӣ нафақаи ғайриқонунӣ таъин ва пардохт карда шудааст. Ё худ шаҳрванд Зайдов Ҳадиятулло моҳи сентябри соли 2008 ҳуҷҷати маъюбии гурӯҳи дуюм пешниҳод намуда, ба ӯ 2061 сомонӣ нафақапулӣ таъин карда шудааст. Санҷиш муайян намуд, ки ҳуҷҷати маъюбии Зайдов қалбакӣ буда, дар мақомоти дахлдори давлатӣ ба қайд гирифта нашудааст ва аз ин ҳисоб ба маблағи 132 ҳазор сомонӣ нафақаи ғайриқонунӣ гирифтааст. Ин маблағе кам нест, як нафар. А ин гуна шахс аз хон нафақа ҳозири маъюбӣ ҳазорҳо, ҳазорҳо. Фақат нафақаи маъюбӣ ба қариб 500 миллион сомонӣ хароҷот мекунем як сол. Дар баробари ин ҳолатҳое низ ҷой доранд, ки ба шаҳрванд дар ду ҷой нафақа таъин карда шудааст, яъне дар ду ноҳия нафақа мегирад. Масалан, ба шаҳрванд Досиева Сайбӣ моҳи апрели соли 1980 дар ноҳияи Рӯдакӣ нафақа аз рӯи синни сол таъин карда шудааст. Баъдан соли 1995 дар шаҳри Роғун ба номбурда нафақа таъин карда мешуд. Маблағи дар ин давра ғайриқонунӣ ба ӯ пардохт карда шуда 9700 сомониро ташкил медиҳад. Ҳамзамон бо ин баъзе шаҳрвандон бо мақсади гирифтани нафақаи маъюбӣ ҳамчун бемори кор ношоям ҳуҷҷати маъюбӣ гирифтанд ва дар ҳамин асос барои гирифтани нафақа имтиёз пайдо намуданд. Дар баробари гирифтани нафақа онҳо боз дар вазифаҳои масъули давлатӣ ва ғайридавлатӣ кору фаъолият намуда ҳам маош ва ҳам нафақаи маъюбӣ гирифтанд, ки ин амал хилофи қонун дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва низомномаи хадамоти давлатии ташхисӣ, тиббиву иҷтимоӣ мебошад. Санҷиш дар ин самт 620 ҳолати ба маблағи 2 миллиону 100 ҳазор сомонӣ ғайриқонунӣ пардохт кардани нафақаро муайян намудааст. Масалан, ба шаҳрванд Обиҷонов Нуриддин аз моҳи марти соли 2005 ҳамчун бемор ҳуҷҷати маъюбии гурӯҳи сеюм дода шуда, дар асоси маълумотномаи корхонаи муштараки оби зулоли шаҳри Истаравшан ба маблағи 9805 сомонӣ нафақаи маъюбии моҳона таъин карда шудааст ва ба ӯ ба маблағи 352 ҳазор сомонӣ нафақаи маъюбӣ пардохт гардидааст. Ин кор асос надошта аст. Ҳам худаш, ҳам муовинаш. Ин корманди ҳифзи иҷтимоӣ кардагӣ аст. Чунки маош вай корхонаи хусусӣ аст, маошаш баланд аст. Ҳисоб кардан, ки дар як сол ҳами қавай мешавад. Гуфтам, биёр, ин хел мекунем, мана ин қадарашо ман мегирам, ин қадарашо шумо. Набоша, ин муҳтоҷи нафақа нест. Муайян карда шуд, ки Обиҷонов дар баробари гирифтани нафақаи маъюбӣ боз ба ҳайси директори корхонаи муштараки оби зулол кор карда ба маблағи 1 миллиону 121 ҳазор сомонӣ музди меҳнат гирифтааст. Ё ин ки ба шаҳрванд Носиров Файзулло моҳи марти соли 2012 ҳамчун бемор ҳуҷҷати маъюбии гурӯҳи сеюм пешниҳод намуда, дар асоси маълумотномаи корхонаи муштараки оби зулол ба ӯ маблағи 5298 сомонӣ нафақаи маъюбии моҳона таъин гардидааст ва ба маблағи 191 ҳазор сомонӣ нафақаи маъюбӣ пардохт шудааст. Носиров дар баробари гирифтани нафақаи маъюбӣ боз ба ҳайси муовини директори корхонаи зикршуда фаъолият намуда ба маблағи 170 ҳазор сомонӣ музд пардохт шудааст. Ин мақсаднок, ин рӯи рост бояд назди қонун онҳое ки ин гуна нафақаро муайян кардан бояд ҷавоб буд. Ба шаҳрванд Азизбои Музаффар аз моҳи марти соли 1999 ҳамчун бемор ҳуҷҷати маъюбии гурӯҳи сеюм дода шуда, дар асоси маълумотномаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Имон Интернешнл шаҳри Хуҷанд ба маблағи 3275 сомонӣ нафақаи маъюбии моҳона таъин карда шуда, ба ӯ дар давраи тафтишӣ ба маблағи 352 ҳазор сомонӣ нафақаи маъюбӣ пардохт карда шудааст. Муайян карда шуд, ки Азизбоев дар баробари гирифтани нафақаи маъюбӣ боз ба ҳайси директори ҷамъияти мазкур фаъолият намуда 117 ҳазор сомонӣ музди меҳнат гирифт. Бо мақсади иҷрои протоколии Маҷлиси ҳукумати Тоҷикистон аз 18 январи соли 2012 ҷиҳати таъмини шаффофият ва аз байн бурдани гурӯҳи маъюбии беасос тибқи фармоиши муштараки Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ва Бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк қариб 38 ҳазор нафар нафақагирони маъюб аз ташхиси тиббию иҷтимоӣ такрорӣ гузаронида шуданд. Дар натиҷаи чорабинии мазкур гурӯҳи маъюбии 7046 нафар нафақагирон бинобар солим будани онҳо пурра қатъ гардонида шуда, маъюбии қариб 10 ҳазор нафар аз як гурӯҳи маъюбӣ ва дигар гурӯҳ гузаронида шуд. Ман телевизорро нигоҳ мекунам, баъзане ки гурӯҳи маъюбии дуюм дорад, дар телевизион ҳамин қадр баромад мекунанд, ки суханронишон аз суханронии ман дар бақват аст. 2000, 2500 нафақаи маъюбӣ мегиранд. Яхираш зуд зуд. Чунин ҳолат пеш аз ҳама дар натиҷаи бемасъулиятӣ зоҳир намудани кормандони хадамоти давлатии ташхиси тиббиву иҷтимоӣ, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳангоми муайян намудани хулосаи тиббӣ ва нодуруст муқаррар намудани гурӯҳи маъюбии шаҳрвандон рӯй додааст. Дар натиҷа маблағгузории солонаи нафақа аз бюҷети Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар ҳаҷми 15 миллион сомонӣ сарфа гардидааст. Ман супориш додам, онҳое ки аз ташхис нагузаштанд, зиёда аз 10 000 аст, натиҳед маъюбишон, биёяд аз ташхис гузарад. 15 000 натиҳед он. Аксарияшон соҳибои хизматчиёни давлатӣ аст, ки 8000, 7000, 5000, 15 000 нафақа муайян карданд, ҳолон ки маош дар замони то соли 2000-ум мизер буд, 100 сомонӣ набуд. Ҳама ҳуҷҷатҳои қалбакӣ қатӣ, як каса муроҷиат намекунад. Садҳо агар ҷамъ кунем, садҳо миллион сомонӣ мешуд. Ина то охир бурдан дар кор дар як ҷоягӣ шинед. Ҳамин тариқ, тафтиш дар Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ва сохторҳои он зарари молиявиро ба маблағи умумӣ 3 миллиону 614 ҳазор сомонӣ муайян намуд. Аз маблағи зарари молиявӣ ба буҷет 671 ҳазор сомонӣ барқарор карда шудааст. Вобаста ба ин ба Агентии назорати молиявӣ ва мубориза ба коррупсия, Палатаи ҳисоб, Вазорати корҳои дохилӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва Прокуратураи генералӣ супориш дода мешавад, ки ҷиҳати муайян намудани шахсияти онҳое, ки ба тасарруфи маблағи нафақагирони фавтида даст заданд ё худ ба шаҳрвандони алоҳида ғайриқонунӣ гурӯҳи маъюбӣ муқаррар намуданд, ки нафақа дар асоси он таъин карда шудааст, инчунин оид ба барқарор намудани маблағҳои зарари молиявӣ чораҳои қатъӣ андешанд. Ҳамчунин зарур аст, ки барои пешниҳоди маълумотномаи қалбакӣ ва нодуруст бо мақсади гирифтани нафақаи маъюбӣ ҷавобгарӣ пешбинӣ карда шуд. Илова бар ин, якҷо бо сохтори дахлдори Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ тамоми нафақагирони маъюбро аз ташхис гузаронида, бо мақсади таъмин намудани шаффофияти таъини нафақаҳои маъюбӣ маълумотро, хусусан доир ба хизматчиёни давлатие, ки нафақаи маъюбӣ мегиранд, тавассути воситаҳои ахбори омма пахш намоянд. Дар баробари ин як масъаларо хотирнишон месозам, ки ин чорабиниҳо ба шахсони воқеан маъюб, ки дар доираи муқаррароти қонун ба гирифтани нафақаи маъюбӣ ҳақ доранд, татбиқ намешавад. Кӯмакҳои иҷтимоӣ мо бояд адресно вай кунем, барҳақ ба шахсоне, ки муҳтоҷ ҳастанд, маъюб ҳастанд, мариз ҳастанд. Ҳамзамон бо ин, бо истифода аз ҳузури роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мехоҳам вобаста ба вазъи риояи қонун ва тартибот дар кишвар ибрози назар намоям. Таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки содиршавии ҷиноят дар кишвар тамоили зиёдшавӣ дорад. Соли 2014 дар кишвар 19352 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба соли 2013 1016 ҷиноят ё 5,5% зиёд мебошад. Зиёдшавии ҷиноят дар вилоятҳои Суғд, Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳрҳои Душанбе ва Турсунзода, ноҳияҳои Ҳисор, Рӯдакӣ, Рашт, Файзобод, Нуробод ва Ҷиргатол ба қайд гирифта шуд. Ин ҷиноятҳо асосан аз ҳисоби қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, хариду фурӯши одамон, қаллобӣ, ғайриқонунӣ тайёр кардан, нигоҳ доштан ва интиқоли воситаҳои нашъадор, ҷиноятҳои дорои хусусияти террористӣ, ҷиноятҳои вобаста ба фаъолияти экстремистӣ, тамаъҷӯӣ ва худсарона ишғол намудани замин ба амал омадааст. Соли 2014 аз тарафи ноболиғон ё бо иштироки онҳо 800 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки дар муқоиса бо соли 2013 75 ҳолат ё 10,3% зиёд мебошад. Ҳолатҳои аз қад пинҳон кардани ҷиноят низ зиёд шуданд. Дар соли 2014 1140 ҷинояти аз қайд пинҳон гардида ошкор ва ба қайд гузошта шудааст, ки нисбат ба соли 2013 26 ҳолат зиёд мебошад. Дар ин давра дар кишвар 6 ҳодисаи марбут ба терроризм ба қайд гирифта шуда, 6 парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба 11 нафар оғоз ва 124 парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба 319 нафар аъзои ташкилотҳои экстремистиву террористӣ тафтиш шудааст. Чанде пеш дар паёми худ ба Маҷлиси Олии кишвар иброз доштам, ки терроризм ва экстремизми динӣ имрӯз ба як хатари бузурги ҷаҳонӣ табдил ёфта, боиси харобиву куштор ва фирорӣ гардидани одамон шудааст. Ваҳшату даҳшат ва оқибатҳои хунбори онҳоро ҳар рӯз мо тавассути телевизион ва дигар воситаҳои ахбори омма мебинем ва мешунавем. Мо бояд ҳамарӯза ва пайваста ҷиҳати пешгирии чунин ҳодисаҳои нохуш дар кишварамон аз тадбирҳои зарурӣ андешем. Дар ҳамкорӣ бо падару модарон, мактабу маориф ва олимону зиёён дар самти таълиму тарбияи фарзандон ва дар рӯяи созандагию меҳанпарастӣ тарбия кардани онҳо тадбирҳои заруриро баромон. Бинобар ин роҳбарият ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро зарур аст, ки ҳамкориро бо мардум ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дуруст баромонанд. Роҳбарони мақомоти зикршуда махсусан ба рафтори афсарону сарбозон ва тамоми кормандони сохтору мақомот аҳамияти ҷиддӣ дода, ҷиҳати дуруст баромадани омӯзиши қонунҳо ва дастуру оинномаҳои хизматӣ, риояи қонуният, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва пешгирии содиршавии ҷиноят аз ҷониби онҳо чораҳои қонунӣ андешанд. Ҳозирини гиромӣ, яке аз самтҳои муҳиму асосии таъмини амнияти иқтисодии кишвар иҷрои бо сифати дурнамои буҷети давлатӣ, истифодаи шаффофу самараноки хароҷоти маблағҳои буҷетӣ, пешгирии тасарруф ва истифодабарии ғайримақсадноки онҳо, инчунин мубориза бар зидди коррупсия ва омилҳои коррупсионӣ мебошад. Илова бар ин, ҳамеша дар назар бояд дошт, ки коррупсия низ мисли терроризм ва экстремизм проблемаи глобалӣ мебошад. Аз ин лиҳоз ҳушёриву зиракии касбӣ, муносибату маданияти баланди инсонӣ ва муборизаи беамон бар зидди тасарруфи маблағҳои давлатӣ вазифаи ҷонии ҳар як корманди палатаи ҳисоб, Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба шумор меравад. Дар ин ҷода танҳо як манфиат, яъне манфиати давлат ва халқ дар сафи аввал мебошад. Зеро амалӣ намудани ҳадафҳои стратегияи миллии рушд, таъмин кардани пешрафти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, фаъолияти босамари мақомоти давлатӣ ва соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷамъиятӣ, инчунин баланд бардоштани эътимоди шаҳрвандон ба давлат ва фаъолияти сохторҳои давлатӣ аз кору фаъолияти поквиҷдонона ва натиҷабахши кормандони мақомоти назоративу санҷишӣ, яъне палатаи ҳисоб ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия вобастагии калон дорад. Бинобар ин зарур аст, ки ҷиҳати такмили заминаҳои ҳуқуқӣ ва институтсионалӣ оид ба пешгирӣ, ошкор ва паст кардани сатҳи ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионӣ, мукаммал гардонидани шаклу усул ва воситаҳои мубориза бо коррупсия, ташкили иҷрои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар соҳаи муқовимат бо коррупсия, фароҳам овардани шароит бо мақсади мушкил гардонидани рафтори коррупсионӣ мунтазам чораҷӯӣ карда шуд. Инчунин бояд корҳо дар самти ҳамкориҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи муқовимат бо коррупсия, робита бо сохторҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва иҷрои меъёрҳои рафтори зидди коррупсионӣ аз тарафи аҳли ҷомеа вусъат бахшида шавад. Ҳамзамон бо ин маблағҳои давлативу сармоягузориҳо, аз ҷумла дар амалисозии лоиҳаҳои муҳими мамлакат ва корҳои сохтмону бунёдкорӣ бояд зери назорати қатъӣ қарор дода шавад ва дар ин самт бояд чунин шароите ба вуҷуд овард, ки сӯистифода аз мансаб, коррупсия ва тасарруфи молу амвол тадриҷан ба нестӣ расонида шавад. Амалисозии сиёсати давлатӣ доир ба ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, таъмини волояти қонун, таҳкими тартиботи ҳуқуқӣ Мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, ҳифзу ҳимояи марзу буми кишвар ва дар маҷмӯъ таъмини субот ва осудагии ҷомеа дар қатори дигар сохтору мақомоти давлатӣ вазифаи муқаддас ва ҷонии шумо, ҳозирини гиромӣ буда, аз ҳар яки шумо поквиҷдонӣ ва маҳорати баланди касбиро талаб менамояд. Итминон дорам, ки кормандони Палатаи ҳисоб ва Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ҳамчун мақомоте, ки манфиатҳои давлатиро ҳимоя менамоянд, инчунин роҳбарони вазорату идораҳо, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва прокуратура камбудиҳои ҷой доштаро сари вақт бартараф карда, дар баробари таъмини амнияти иқтисодии кишвар дар баланд бардоштани обрӯу нуфузи мамлакат саҳми сазовор хоҳанд гузошт. Дар охир ба ҳамаи шумо садоқат ба халқу ватан ва дар иҷрои вазифаҳои хизматиятон барори кор мехоҳам. Саломат бошед.